созен хубен ҳама каса. Мо ҳам шукри Худо созем. Ҳаматон хуш омадем ба канали мо. Навори имрӯзаро тамошо кунед. Умед дорам ки дар шумо маъқул мешава. Дастгириҳотонро фаромӯш накунед. Азизони дилам, навори имрӯза айра сар мешава. Қариб ҳамаш хонаючамай рӯзи апам омаданай шумо да навор кардам тамошо кунед ва фикр мекунам ки навор да шумо маъқул мешава. инҷа да духтаромо саҳар қати хонаючам рафтем. То шава да хонаючам истодем, баъд омадем. Апама дидем, ба омадем духтаро. Учам торт кадай, салат кадай, бо ма шумо да кам камаки навор кардам. беҳтарин ма иҷа мехоҳам ки дар бораи як мавзӯъ гап занам. мавзӯе ки ман як видеои шорс монда будам, видеои калтаҳак монда будам. Ман нагуфта будам таваллуд кардам. Ман ягон чи нанависонда будам. Фақат нависондам худованд ҳама да фарзанд бития. ҳамаи шумо хирсан шиден, фикр кардем ки ман фарзанддор шидам, табрик кардем. беҳад бисёр табрик кардем. ҳаматон да ҳазор раҳмат. То ҳозира савол метен ки апа шумо таваллуд кардем, чӣ ба баҷо мекунед? Мадина таваллуд кардае, чӣ ба баҷо мекунӣ? як кори хирсандия, як кори хайрай. Ман фикр мекунам ки одам бояд баҷо накуне хеле кора. ман духтаро таваллуд накардам, ҳомила ҳам нестам. агар ки таваллуд кунам, ман фақат гуфта будам, и бо мегум ки ман аввал шумо да мегум, барои шумо одамое ҳастен ки ҳама вақт да ҳаққам дуо мекунен. чӣ дар комментария, чӣ дар ватсап ман дуои хайр мекунен, дуои нек мекунен ки худованд фарзанддорат куна. бо барои қадар ман аввал шуморо як видеои калтак мекунам, мегум хайр ман ина таваллуд кардам духтаро, намихел намихел намихел. лекин ман мутаассифона таваллуд накардам. кӯдак ҷиянакам буд. ҳамин ки таваллуд кардам, аввал шуморо мегум, кӯдакак ҷиянам буд. азизони дили ман, духтарои хушрӯи ман иҷада апамай Тоҷикистон омадестай. мо апамаш да дорем да хонаючамам қати дадамучам шиштаем амиҷа. ко ягон чи гап занед дадавуча? Салом алейкум бачакои азиз, духтаракои нозанин. Кӯетон мана ҳама каса хонаи мо ба меҳмонӣ дари мо ҳама ба бӯй аст. духтарои хушрӯи ман, имрӯз ма шумода анами канали зани тоҷики хидмонакӣ, номи каналаш Маладая семьяй, хоҳарак ма шумода тавсия метиҳам. беҳад каналаш хушрӯ мада маъқул шид, пухтупазои аҷоибо дора духтаро. будурен да каналаш подписатсия кунен, лайкои худтона бимонен, хоҳарака дастгирӣ кунен. зани тоҷики хидмонай пухтупазош аҷоиботай мада маъқул шида каналаш духтаро. ҳама ба як рӯзи умед канал мекушоя ки подписчикои хуча ҷамъ куна даи ғарибӣ. анами хоҳаракам канал кушодагиай, дасташ гилай. ҳама каса будуроен подписатсияш кунен ва дар комментарияш бинависонен ки ай номи канали Мадина Таҷичка омадем. лайк бимонен. бениҳоят хирсанд мешавам дӯстони азизам. медонам ки то имрӯза касира шумода тавсия додам, дуромадаен, дастгириш кардаен. ҳаматон да ҳазор раҳмат. и хоҳаракам дастгирӣ кунен, духтари беҳтаринай. бо ҳар рӯз видеои навша да каналаш интизор шавен. каналаша да комментария закрепид мекунам. бо як бори дига мегум, номи каналаш Маладая семья. медуроем подписатсия мекунем, лайкора мемонем ва аз канали ма салом мерасонем. бениҳоят хирсанд нои тоҷик ҳамаш мошоаллоҳанд, ҳамаи ҳунара доранд. хай бои хоҳарак канал кушодай, ҳунарои хуча нишон додестай. каналша роӣ кард. вақте ки дидам маъқулам шид каналаш духтаро. шуморам будуроен, боварӣ дорам ки каналаш да шумо маъқул мешава ва дастгирӣ мекунем. хай дӯстони азизи ма, ҳаматон да пешакӣ раҳмат. чизакои необични хоҳарака тамошо кунен ва дастгириҳотонро фаромӯш накунен. азизони дилам, инҷа да боша саҳари рафтаги май духтаро. мо завтрак накарда рафта будем. баъдам хе дар кухни иштем, қатиёчамо хоҳарам завтрак кардем. очам питса тайёр кардай, намхели шумода навор кардам. беҳтаринои ма видеоро тамошо кунен. кадомида маъқул мешава каналам. агар подписатсия кардагӣ набошен, да каналам подписатсия кунен ва колокольчика биҷиқен ки видеои нав ба нави мара тамошо карда битонен. кадомида маъқул намешава, хай подписатсия накунен, гапи гандарам нанависонен. ҳаматон аз барои Аллоҳ дӯст медорам. дӯстони ма, апаву хоҳарои ма, модарое ки беҳад суханои хуб менависонен, ай ҳаматон миннатдорам. ва подписчикое ки нав обуна шуден, савол метаҳанд ки шумо чанд солаен, дар киҷо зиндагӣ мекунен? ман номам Мадина Фархонда, дута ном дорам. 23 солаям.
шавҳардорум соҳиби як духтарча ба номи Ёсамин. Мо дар Москва зиндагӣ мекунем. Тоҷикистонием. Ине ки дар ҳаминҷа зиндагӣ мекунем. Падар, модар, шавҳар ҳамамон дар ҳаминҷа зиндагӣ мекунем. Хонаомон отдельне, но дар як район дар як ҷо зиндагӣ мекунем бигем. Инҷа духтароинам хали хоҳаракам инҷа кухнишона хушрӯ кардаи бо ма шумо да видео кардам. Духтарои хушрӯи ма ҷа дадам говорай нинка асос кадестай. Неден машоаллоҳ чихе хушрӯи там када дада. Насиб 4 та мех мезанем иншаллоҳ буд мешавад. Тамом. Молодец, бахто хушрӯчая. Говора буд гай серама. Машоаллоҳ. Худаш меҷам. Ҷамъш када тонистен? Мегайра уҷоба. Биё бача. Бета алака да говала. 4 мечай там. Насиб иншаллоҳ буд кардем. Чо када дада? Мегум худо ҳамаро насиби говора кунад. Худованд ҳаматона хеле говараҳак фарзанд насиб кунад. Шуморам говараҳотон асос кунед. Хурсанд бошед. Ашалакима. Бачаҷони ман, бача. Процесси говара асос кунед. Тамом. Духтарои хушрӯи ман эҷада савғотие ки апам барои мо овардай. Недвои кака ба Ёсаминҷон овардай. Беҳад хушрӯак маҳқулум шидак. Раҳмати калон апаҷон. Инаира овардай ба Ёсаминака. Ёша хай ба мара как всегда. Попшияк овардай ба мара ята пастак, ята хели, ята домашняк овардай. Беҳад хушрӯ. Бебинем китоби чома пӯшидам. Ҳана духтаро. Хай кулча-пулчаву нону хеле чизо. Видео кардам динавоша. Духтаро. Хай чизако овар хостам шумо да видео кунам нишон будам. Духтарои ҷада апай май Тоҷикистон омад. Ман ҳамин намефаҳмам. Ин чӣ боша инқадар чиз оварда? Инқадар чиз овардаe. Говараю? Говара овардаe. Чизи коляска, не сумка, инқадар. Оба. Апам нем хали кулчаву гирдачаву ғураву чикриву хали як гала чиз овардан духтаро. Ма видео кардам ки шумоам да ғарибиен тамошо кунен ва каме ҳам бошад вақтон бигзара ва табтон болида шавад. Чикриёша ҳамаша видео карда будам. Чи хеле ки намои записа намеҷиқи гуфт фикр мекунӣ видео кардасти. Ама хеле сахранид нашидай. Хай чизиш ки сахранид шидай духтаро. Тамошо кунен. Иш гирдачай бу қати дастархонош. Хамир муқати. Беҳад хушрӯ. Хай ами фақат ҳамун сумкаи калон да чизои моро оварди. Ай кулча да замин партофта. Ин бача хусу. Ами ки ами бача? Ами бача хусу кия? Ина духтаро. Гирдача хрибин. Кулча хрибин. О, гғае. Гғае ты бачаҷон? بچه مرا با عمر دراز با وقت خوش با تن ساعت با پدر با مادر با فرزندان نصیبش بگرده بچه قرآنش کنه. بچه چای ما اومد. دخترای خشروی ما اینجا دا ما پرگولکا رفته بودیم. یک دلم تورت کشیدک. یک تنم خالی تورتی سنیکرز گرفتم. بهد با مزه. Сета мороженое грифтом милки. Самина кукурузак. Дона грифтем. Чипсе. Нам халич зако грифтем. Омадем духтаро. Зиёра тамошо кунем. Лайкрамоне подписаться кнопки, колокольчик выключить, лайко тамошо кунем каналой мора.
духтаро видеои контейнер харидагӣ ман чиз дар видео монда будам, чӣ хеле ки нашида нишон надод. Вой сар мондум ки бибинед ним хеле контейнеракҳо харидам. Ира фикс прайс харидам духтаро. Неҷада халадяни как ма тоза кардам, шумода бо видео кардам. Аввал контейнер доштам, во ҳар хела будан, аҳози боша як хелаи хушрӯ гирифтам. Шумода маъқул боша ай фикс прайсҳои наздики хонаҳотон харидорӣ кунед. ҷана ӯро ба охир мерасонам. беҳтаринои ман худованд ҳама-ҳактан нигаҳбон бошад. дар ки ҷое бошен, сиҳат саломат бошен. ҳаматонро аз барои Аллоҳ дӯст медорам. худованд ҳама-ҳак соҳиби фарзанд шавен. дар ки ҷое бошен, дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошен. худо нигаҳбон то видеоҳои оянда.